برادران خیلی که دیده استودین این همه آدم ما همه آدم کانال خریده بودم. لقب کانال شمونده شونیم سی این همه را دیده استین شونیم سی گفته مونده так что аккуратно бошен аккуратно. ما این کانال چی خریده بودم وقتی که канали основной мама ҳозир фурӯхтагиём ҳамунҷа объявление кардам ки канали фурӯшие гуфта ин ҳаминҷа нигаҳ кунед 2 ҳафта пеш карочи рӯзи 25 сентябр ма видео карда будам. ин нигаҳ кунед рӯзи 25 сентябр ма видеора партофта будам. ай одам ина инами одам шонемси номша чанд бошид алиш кардестай ма аҳамият додестам номша чанд бошид алиш кардестай дӯстони азиз ана бровардай ки срочно канали фурӯшии 3800 подписчик дора ин моҳ ма ҳамира добавит кардам ҳамин канала харидам мегам ма дар Турсияам. баъд инами данкерам дидестем ҳамин данкеам хеле мекунам ки анами одамай бровардай канали фурӯшӣ 3860 подписчик бежалоб 14990 подписчик бежалоб арзон карочи намитари инами одам ҳардуш як одамай бародаро ҳаме одам изона кашида баъди канала диздидан ватсап да мара добавит кард дига номеро қатъи занг зад айма гап гирифт ман фаҳмидам ки ҳамон одамай просто жалко гапоша натонистум запс карда чунки телефоне ки бо имо гап задестӣ запс карда намешава овоза беззвук меояд видео. так чӣ гуфтанем бо дигар телефон қатъи мешид диктофон на ки дигар телефон надорум планшетай уно қиндай кофтаншон. бародарои азиз инами ду касоне ки дидесен шонемси архив мега номероша алиш мекуна инакда ина бародаро инама силкаи каналша копируд мекунам силкаи як каналша силкаи диюмуш данке теҷеаниша алиш накардестай номини каналша алиш накардестай уну шонемсира 10 бошид алиш кардестай. дӯстони азиз барои ҳамин аккурат набошен. бисёр видеои мада омада комментария кардестай ки канали фурӯшӣ ҳастай ҳамин хеле лохора кофта каналошона фурӯхтаниан. дӯстони азиз аккурат набошен ҳамин хеле аккурат набошен ки ҳеҷ када бовар нестай. инами бародари ина данкеда мерем инами данкеда мерем ина 14900 подписчик дора мега иш бошад шонем 3000 подписчик дора мега ина ҳама шонем сира партофтай карочи инам тари кардиса 313 просмотр дора. канал 5 июни 2018 гиронай канала нав пеш бурдисай ман намедунам чӣ дар дора. ба ин каналаш мондай ки канали фурӯшӣ дорум баъд имора менависӣ ва баъдан карочи рӯзи 25 хеле як бор дига нишон метам рӯзи 25 сентябр ма видео партофтум. ин одам дромадай 2 неделя пеш рӯзи ҳамун 25 карочи ё 25 ё 26 карочи ҷа 2 недел гуфтестай резки комментария кард. баъдан ма дромадум нависондумша шаб буд бегони номерша гирифтум нависондум шаб қатиш ҳаме одам навис кардем занг мезанам намебардора ма кордум овозоша вообще ма шунидагӣ нестум нарай ё модай фақат галасавой рӯи кардагия инаке нарай ин ҳамихе сума ма гузарондум сум да картаи какой-то занак гузашт. картаи занака қатъи ҳамун фамилияш ма даже нишон метум дар видеои якумум нишон додагиём. ина бародаро инами одам ҳамин одамоай аккурат набошен каналоро фурӯхта боз бармегардонанд. боқӣ дар паноҳи худо бошен дӯстон. то видеои оянда бо шумо будам бахтиёр ёвон. так як бори дига такрор мекунам ки ҳозир мерем канали основнои ма мерем дӯстони азиз. дар ин ҳамиҷа
ҳозир нигаҳ мекунем бародаро, ку ягон канали фурӯшида омада комментария карда ё не? Комментария карда ё не? Так, комментария не, даиш комментария накардай. Ин ишда мерем ҳозир. ҳоли иша мебинем. ин ята Сомонистон омадай, идигай канали фурӯшӣ гуфта. ҳосилотам карочи ҳаминтаре мега. Бародар канали фурӯшӣ дорам 2 минут эйра медонам карочи як писаракай карочи қатъи гап задама. Так. Ина данке карочи бо номер мондай 9000 рубл бежароб харидори конкретни боши навис мега. Ина дидестен дӯстони азиз, ман ҳаминора метонистум ина удалит кунам, пожаловат кунам, наке ҳамира накардам. гуфтам ҳамчун инсон мо каналша фурӯша, наке ино машиник бидиҳанд. ман умедворам ки ҳами одам ҳардуш ягай. Так, бодаги ҷо мондагием канали фурӯшӣ ина. фурӯши аккурат набошен. Так, ҳозир мебинем. Ина бо нависондай. Ина имо смс кинен мега. Дар имо смс кинен мега. Харидори аниқ бошӣ мега 9000 рубла бигзарон, 14300 подписчика биги. Имода смс кинен мега. Ина бо иҷада дига номер мондай. Так, далши мерем. Ина бародар. Далши мерем. Анака канал продаётся. ҳоли ишда мебинем. ҳамаи каналое ки продаётда мондагием ҳаминора омадагиай. ина нигаҳ кунен ку ишда ҳаст нест. чута иш опоздат карда чӣ бало. ина хайрат иша опоздат кардай. ё ки удалит кардагиём, ё ки худаш удалит кардагия. Карочи ина бо як канали фурӯшӣ. агар блогер на як канали дига фурӯшӣ. Так, прикольно посмотрел мега. ҳозир мебинем. короче касе буд бад пайдо шуда. хай короче қисса кӯтоҳ ки канала дуздидан, шумо аккурат набошен. боқӣ дар паноҳи худо бошен. худованд нигаҳбонтон. Пока.